салом, дуруд ба кулли ҳамватанон. Ман имрӯз хостам ки дар бораи филми «Дарди ишқ» каме ҳам бошад маълумот диҳам. «Дарди ишқ» яке аз филмҳои дар рӯи дунё Тоҷикистонро муаррифӣ кардааст. «Дарди ишқ» дар нақши асосӣ Тағоимурод Розиқов. Дай-ка свою ручку я надену. Как раз по тебе. Красиво. Иди сюда. Отпустите. Иди. Нет, нет, отпустите же. устоди азизи ман Тағоимурод Розиқов. Зинда бош устодҷон, дар номи садқа. Устод зинда бош. Устод мебинем ҳам кино дар рӯ мезанам. Шалиманс. Наша страна помогает фронту. Да, фронту очень нужно. Зинда бош устодҷон. Спасибо, Ака. Спасибо, товарищ секретарь. Слыхал? Крылья самолета уже готовы. мо якум курс будем, мо будем устод дида будем, мегуфтем ҳамин устодам ки ганда ине ки аида инсони хуб, аида инсони хоксор дар рӯи дунё нест. Сарбаланд бош устодам. Ҳама кор дар дасти Говорят, худаш. Даъватномая. он сам Худи выписывает Мансур повестки. Эй, не мой, тише, убьешь скотину. дӯстони азиз, ширкати Муҳиддин, адрес метро Водный стадион. Касоне ки мехоҳанд ки граница гузаранд, марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг зананд.